ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз андоз озод карда мешавад. муҳлати запрети шумо вақте ки ба охир мерасад, ана ҳамора кушода намекунанд. Чӣ нависондагиай, чӣ аломат мондагиай, баъд медонаи фикрта просто баён мекунӣ ва мегӯӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунед. нафарҳои ки дороҳои гиёҳӣ дар корай, марҳамат тамошо кунед ва ҳатман заказ кунед. Ширкати Шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорои ватании мо бо номи Паҳлавон. Инчунин дороҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ аз андоз ройгон шуд, дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. воридоти панели офтобӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз андоз озод карда мешавад. воридот ва таҳвили минбаъдаи панелҳои офтобӣ ва қисмҳои эҳтиётии маҳсулоти такмилии он то соли 2031 аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда озод карда мешавад. ба ин мазмун лоиҳаи тағйирот ба кодекси андозро ки ҳукумати кишвар пешниҳод карда буд, маҷлиси намояндагон маъқул дониста барои тасдиқ ба маҷлиси миллӣ равона кард. ҳадаф аз ин тағйирот мусоидат ба насби пештари панелҳои офтобӣ ва дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ барои истеҳсол, воридот ва таҳвили онҳо гуфта мешавад. вакилон таъкид карданд, ки ин иқдом барои ба роҳ мондани истеҳсол ва фурӯши панелҳои офтобӣ дар дохили кишвар замина гузоштааст. яъне ки бо қарор ва пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ба кодекси андоз мешавад, ки аз иҷа пас ҳар нафаре ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мекунад ана ҳамин панелҳои офтобира ё яке аз қисмҳои эҳтиётии панелҳои офтобӣ, яъне запчастҳоша дар назар дорем. ҳар касе ки воридот мекунад аз андозсупорӣ то соли 2031 озод мебошад. ибоди як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем, бародарони азиз, ва акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафаре ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзара ва бирававу дар уҷо очират набеста, номерое ки мебурояд зангшон бизанед, шуморо худо хоҳад ба даста соҳу саломат границаи Қазоқистона мегзаронад. маҷнун нависонда. акама ай метро штраф дорам. қоғазша партофтагиам. ай Москва 5 сол запрет дорам. ҳамин кушода мешуда боша ё не акаҷон? ответ дитем. ҳамин штраф доштан баъзан вақт сабаб шуда метавонад ки муҳлати запрети шумо вақте ки ба охир мерасад, ана ҳамора кушода намекунанд. ба ҳамин хотир пардохт кардани ҷаримаҳо сари вақт и ба фоидаи шумо мебошад. як нафари дигар нависонда акаи Сорбон. номерои хитона чӣ хел ёбем? агар савол дошта бошӣ бародари азиз, метавонӣ дар ҳамин комментария бинависонӣ. насиб бошад дар видеои оянда ҷавоб мегардонем. як нафари дигар нависонда салому алайкум ака. аз куҷо фаҳмем ки мо дар реестр ғалтидагием? ака пешакӣ раҳмати калон. бародари азиз, мо чӣ хеле ки гуфтем, ҳамин чиз рӯйхата дастрас кардагӣ нестем ва фикр мекунам тафтиш карданашам ҳозир ғайриимкон мебошад. агар ки ҳамин рӯйхата мо дастрас бикунем аз ягон ҷо, баъдан насиб боша видео мекунем ва барои шумо пешниҳод мекунем ки чӣ хел проверка кунед, номтона бифаҳмед дар ҳамин ҷо. салим нависондай. авф нашидай. баъд шумо дар видеот менависем ки авф аниқ шуд. дурӯғгӯй чӣ дар кор? як бор ба хубӣ бифаҳмонам шуморо. баъзе нафар на он қадар мафкураи хуб дорӣ, наметавонӣ дар ҳамунҷа хушрӯ бихонӣ чӣ нависондагиай, чӣ аломат мондагиай, баъд медонаи фикрта просто баён мекунӣ ва мегӯӣ. дар ҳамунҷа нависондагиай ки авфи муҳоҷирон моҳи январ ва аломати савол мондагиай. нависагиай ки тамошо кунед ва дар дохили видео медироем, дар уҷа суҳбат гуфтагӣ ҳаст ки авф намешавад. яъне ки аломатҳоро дар назар бигиред, шумо номи видеоро хуб ба назар бигиред, баъд мумкин камтарак хуб бифаҳмед. абдуҳамитов нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. ҳамин ака номерое ки дар таги видеот ҳаст ҳозир нависем. медонанд депорт ҳастем ё ин ки не? бале, метавонанд проверка кунанд, лекин муҳлатша дида наметавонанд. ҳотамҷон нависонда. бародар рӯзи 9 патент сӯхтааст. равам депорт мекунанд, хона равам абрад намемонад. патенти шумо сӯхта бошад, масалан вақте ки абрада вориди Россия шидарам бутонен, агар дар ҳолати сӯхтани патент то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед. марьям исоева нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. 26 сентябр омадам, патент накардам, паспорт тамом шуда буд.
паспорти нав кардем, граница равам, мешавад ё Тоҷикистон равам, илтимос чӣ маслиҳат метиҳед? Граница рафтан мо барои шумо доим мегӯем ки ҳамаин таксиҳое ки мераванд қадшон суҳбат кунед ва мушкилие ки шумо доред бифаҳмонед аз уҳдаи обратно вориди Россия даровардан буромада бутонанд, метавонед границарам бигзаред, имконият мешавад баъдан. Бахтовар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. Патенти нав бигирам, баъд Тоҷикистон бирам. Бо метавонам биём ба ҳамун патентам кор карда метавонам. Агар дар ҳолате ки патенти шумо предоплата супоридагӣ бошад ва шумо пеш аз ҳамун муҳлати пардохткардагитон боз Россия биёед, бале, мешавад ки кор кунем ба ҳамун. Содиқов нависонда: ака, ман Россия рафтам, мара гардонданд, документ доштам, як варақам доданд, нагуфтанд ки ба чӣ сабаб. Гардонда бошанд ва варақта дода бошанд, метавонед ки ба шуғли аҳолӣ бирай, уҷада ҷои шиноснома ва раводид гуфтани мақсад корхонае ҳаст аз ҷониби Россия, ҳамон ҷада ту метавонӣ тафтиш кунӣ ва ҳамун варақи додагирам мисол тафсир карда ба ту мефаҳмонанд ки чӣ гуфта шудагие дар уҷо. Ятимов нависонда: салом бародар, худат проверка мекунӣ запрета? Ман шахсан худам проверка намекунам бародар. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат тамом шудагӣ ҳаст ё ин ки не? Бале, даъваткунӣ ба хизмат ба анҷом расидагӣ аллакай. Садамов нависонда: Сорбонҷон, салому алайкум, рейстрда ғалтидагием, граница рафта омада метавонем? Раҳмат, братишка. Саломат бошӣ бародари азиз. Дар рейстр ғалтидан бисёр ҳолатҳое мешавад ки шумо обратно даромада наметавонед. Ба хотире ки ном дар рейстр ки ғалтид, чорни спискада ғалтид, вақте аз Россия баромадан дар таможни ки ҳамин чиза огоҳ шаванд, шуморо бо тариқи автоматӣ метавонанд запретон бикунанд, бибуроранд аз Россия. Ин буд барномаи имрӯзаи мо ва ба саволҳои шумо то ҳадди имкон ҷавоб гардондем. Худованд хоҳад буд дар видеои дигар саволҳоро мехонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.